ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен. хушомадед ба ютуб канали мо Арзон Теҷе. якмин эълони мо дӯстони азиз дар навори имрӯза, яъне ки хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ гуфтаги бордуро. хона, яъне ки 3 дар хона бо коробка мебошад. 19 сотиқ замин. оғул дорад гуфтагӣ барои 1000 та мол ҷой мебошад. дар наздикиаш 300 метр дуртар магазин мебошад ва магазинам ҳастай. мактаб давтреза гуфтагӣ дорад, не ки часпондагӣ нестай. оби свет постояние ҳастай. нашоди обаш гуфтагӣ ки мушкилӣ нест. нарша дӯстони азиз 450 000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад гуфтагӣ. 19 сотиқ замин, 3 дар хона бо коробка, яъне ки барои 1000 та мола гуфтагӣ оғилхона ҳастай ҷой мебошад. марҳамат бародаро, дар рақамҳои рӯи экран буда 918 92 96 80 хадӣ ва охираш боз ҳастай 4546 номери дастӣ ва номери ватсапаш. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшимон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, повороти Ленинград гуфтаги бародаро. хона аз 6 дар хона иборат буда ва масоҳати заминаш 4 сотиқ замин. дӯстони азиз, нархи хонара 370 000 сомонӣ мега. кухнию баняу ошхона дорад ва дар наздикиаш мактабу магазин ҳастай. гирдаш маҳкам гуфтаги. дӯстони азиз, бо хишти пухта бардоштагӣ ҳастай. нархаш 370 000 сомонӣ. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 935 ва 66 79 80. марҳамат, муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пеши дарвозаи Душанбеда қарор дорад, дар тарафҳои 9 километр. 4 дар хона мебошад бародаро. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. калидори калон дорад гуфтагӣ. нарша 430 000 сомонӣ мега. муомила дорад. рақамҳои соҳибхона 784 46 65 65. марҳамат бародаро, кадоме ки аз тарафҳои 9 километр хона гуфтагӣ буд, хона 2 этажа мебошад. марҳамат, дар тамос шавед. хоб, дӯстони азиз, эълони навбатиёни хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои ваданасоз мебошад. хона 3 этажа ҳастай бародаро. 9 дар хона ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. нархи хонара 500 000 сомон мега бародаро.
яъне ки хона тирезаҳо часпондагӣ ҳастанд. Марҳамат кунед дар тарафҳои душанбе баъдан асоса қарор дорад 9 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. Рақамҳои соҳибхона 985 18 81 60 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. Гуфта мешавад, ки маркази Дарёобод, гардиши Ленинград дар назди роҳ то пеши дарвоза гуфтагие, ки роҳ асфалтай. Свет бо ҳастаи оби свет мушкил нест, 7 дар хона мебошад ва 5 сотиқ замин. об дар ҳавлӣ шикатур кардагӣ ҳастаи фундаментиш 1 метр рехтагия, деворҳояш бо кирпичи пухта. 5 сотиқ замин, нархша бародаро 540 000 сомон мегӯяд. Гирду атрофи хона маҳкам аст. Марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, 6 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда мебошад. Хона ремонтҳои беҳтарин ва 5 дар хона ҳастаи. дӯстони азиз, 6 сотиқ заминай, кухни ба ния дорад, гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. Марҳамат, даруни хонаро тамошо кунед. Нархи хонара 510 000 сомонӣ мегӯяд. Рақамҳои соҳибхона 206 67 29 29. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp муроҷиат кунед. дар оянда реклама карда хонаҳои шуморо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. ва мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшиамон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар тарафҳои Гипразена мебошад. 3 дар хона ҳастаи. дӯстони азиз, ва 3 сотиқ заминай. Нархи хонара 510 000 сомонӣ мегӯяд. нашоди ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% ва оби свет мушкилӣ нест. нархаш 510 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибхона 885 85 0110. ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, ҳатман дар канал подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоалло, ки дар канали Арзон ТЖ ҳама рӯза хонаи арзона реклама карда барашон пешкаш мекунем. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшиамон ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон мебошад. тарафҳои Зарафшон 2 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. нархи хонара 185 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад камтарак. рақамҳо барои тамос 38 22 24 80. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, навори мо ба охир расид. лайкҳоро бизоем ва дар канал подписатсия кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.